Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳар яктаи шумо хубу тансият ҳастед. Духтаро, имрӯза влоги ман аз саҳар сар меша. Аллакай ман барои саҳар орбирён тайёр кардам. Тарзи тайёр карданашро нишон надодам, чунки ҳар яктаи мову шумо тайёр карда метавонем. Иҷа духтаро, ман картошка реза кардистам. Барои чӣ ки хостам якта пирог тайёр кунам. Пирог бо гӯшти мурғ, картошка ва пиёз ҳамроҳ мекунем ҳамаша, мурч ва намак. Ҳамаш картошкаро бо ҳамин тарз ман реза мекунам кубик. Духтаро, хамирша ман тарзи зуволаро тайёр карданашро нишон надодам, чунки дар дигар влогам, дар дигар видеом тарзи тайёр карданашро чӣ меравад, чӣ намеравад, ҳамаша нишон додагиам. Агар духтаро хоҳед, даромада тамошо кунед. Агар шумо нахоҳед бо гӯшти мурғ тайёр кардан, метавонед ки бо гӯшти гов ҳамроҳ кунед, бо бамаззатар мешавад. Духтаро, хамирро ду тақсим мекунем. Як тарафи хамирша майдатар мегирему, як тарафша калонтар мегирем. Баъд бо ҳамин тарз тинук мекунем. Тинук ки кардем, фаршамонро мерезему, болоша бо дуюм хамир зувола маҳкам мекунем. Духтаро, ман пирогро бо ҳамин тарз печондам. Як дона тухма бо камтар шир ҳамроҳ кардаму дар болош мешакем. баъде ки шакидем, духтаро, агар ягон намуд кунжут дошта бошен, дар болош чошен барои зеботар шуданаш. мобайнша ҳамихе камтар сурохӣ мекунем. ман иҷа, духтаро, камтар чормағза майда кардаму дар болош чошидам. Дар ҳарорати 180 градус 40 минут дам мепазад. духтаро, пироги ман тайёр шид. ҳозир гармай. шумо метавонед ки болоша пӯшонед, камтар беста, бо мулоимтар мешавад, резонак мешавад. бениҳоят бамаззаи. ҳатман, духтаро, тайёр кунед, ё ин ки тайёр кардагиен, ба шумо маъқул шидагия ё ки нашидагия, фикрҳои худтонро нависен.
дӯстони азиз, субҳонаи мо тайёр шид. Иҷа мо шиштем ор бирёна бардоштум барои кӯдако. Шиштему субҳона кардем. духтаро, иҷа ма барои обед хӯрок пухтестам. Афсӯс ки телефони ма зарядаш мурдак, сёнка кардан натонистам. Иҷа картошкара бо шампиньону пиёзу баргалски ҳамаша сирх кардам, бирён кардам. Ба ҳамин обеди мо тайёр шид. Камтар зелен ҳамроҳ кардам. дӯстони азиз, то видеои оянда, худованд нигаҳбон бошад.